бино ба иттилои вазорати тандурустии доғистон дар пайи бетартибиҳои оммавӣ дар фурудгоҳи Махачқала беш аз 20 нафар маҷрӯҳ шудаву 2 кас дар ҳолати вазнин қарор доранд. Саҳифаи Баъза дар Телеграм хабар дод, ки дар занозании издиҳоми ҷамъомада ва пулис ҳудуди 9 корманди интизомӣ ҷароҳат бардоштааст. Фурудгоҳ то 6 ноябр баста мемонад. Садҳо нафар шоми якшанбе фурудгоҳи Махачқаларо бо парчами Фаластин ва шиорҳои зидди Исроил ғасб карданд. Эътирозгарон баъди нашри эълону даъватҳо дар шабакаи Телеграм дар ин ҷо ҷамъ омаданд. Он шом дар фурудгоҳ ҳавопаймое бо мусофирон аз Исроил фуруд омада буд. Мусофирон қариб то субҳ аз ҳавопаймо берун нашуданд. Господа, говорит командир, сейчас в данный момент протестующие уже находятся под нашим самолетом. Открывать дверь в данный момент небезопасно, поэтому оставайтесь, пожалуйста, на своих местах, пристегнутыми ремнями до решения проблем со стороны правоохранительных органов. издиҳоми хашмгин то хати парвози фурудгоҳ ворид шуда мусофирон аз Исроилро ҷустуҷӯ мекарданд. маъмурони омон ҳам ба ҷои ҳодиса ҳозир шуданд, вале пароканда кардани эътирозгарон осон набуд. мардум ба бетартибӣ даст зада гурӯҳе вориди як ҳавопаймои холӣ гардиданд. сокинон дар ҷустуҷӯи мусофирони яҳудӣ автобус ва мошинҳои атрофи фурудгоҳро тафтиш мекарданд. онҳо аз ҷумла шиноснома ва телефони як фардеро, ки худро узбек муаррифӣ кард, гирифтанд. Узбек, я не знаю узбекский, я родился уже в Смоленске. Что мимо нас не прошли? баъди берун кардани эътирозгарон аз хати парвоз, онҳо бо сангу шиша ба пулис ҳамла намуданд. чанд бор садои тирпаронӣ ҳам шунида шуд. бо вуҷуди эълони мақомот дар бораи холӣ шудани фурудгоҳ аз эътирозгарон, дар шабакаи Телеграм навори бетартибиҳо дар майдони хати парвози фурудгоҳ нашр мешуданд. наздикиҳои субҳ расонаҳо хабар доданд, ки аксари ҷамъомадаҳо фурудгоҳро тарк карданд. кумитаи тафтишотӣ барои бетартибӣ нисбати гурӯҳе аз сокинон парвандаи ҷиноятӣ боз кардааст. пулиси Доғистон хабар додааст, ки шахсияти 150 иштирокчии фаъолияти бетартибӣ шиносоӣ ва 60 тан аз онҳо боздошт шуданд.